салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шудем ки ба канали мо ташриф овардаед. Инҷа ман мехоҳам дар видеои имрӯза ду намуд салат тайёр кунам. Як намуд салати оливия ва як намуд салати бақлаҷонӣ. Ва то охири видео бо мо бимонед, дастгирӣ кунед канали моро ва то охири видео бо мо бимонед ва мебинед ки чӣ хел тайёр мекунем. Ман инҷа маҳсулотҳои будагӣ тайёр кардам. Мисол каме зиллёни горошек доштам, гуфтам ҳайф нашавад, исроф нашавад ва барои ҳамин як дона картошка, як дона сабзӣ, як дона тухм овпаз кардам. Манам хеле ҳозир майда мекунам шона. Шумо низ тайёр кунед, ягон кори қин нест. Барои шумо як мотиватсия. Ростӣ ман хеле худам ягон видеоям хеле бинам, беҳад хушам мебиёям, мехезам, ҳамо коромам мекунам. Мисол барои ҳамин манам хостам шумо дар як мотиватсия диям, барое ки вақте гоҳ вақт мехоҳӣ, лекин хушат нест, мегӯӣ хай паго, лекин ҳамин хел видеоҳоро тамошо мекуниву мехоҳӣ ки тез ҳам шумо низ тайёр карда гиред. Ман ҳамаша майда реза мекунам. Боз ду сосиска доштам, ман ваям реза мекунам. Ҳамаша якҷо карда мегирам ва шумо низ мебинед ки мисол кори осон аст. Ягон кори қинӣ надорад ва ман боварӣ дорам ки шумо низ тайёр кардан мехоҳед ва тайёр мекунед албатта. Ва мисол шумоам нахӯред, наздиконатон мехӯранд ва ин як кори нағз аст, ягон кори бадӣ надорад. Ҳамхел чизоро тайёр карда дар хона хӯрӣ, чем аз кӯчаву чӣ. Ростӣ камтарак ман тайёр кардам. Инҷа ман аллакай тайёр карда шудам ва мехоҳам ки дуюм салатта тайёр кунам. Инҷа бақлаҷона ман ним соат пешакӣ дар оби салёни тар карда мондам, то ки талхияш бурояд ва анамихел оби талхаш ки буромад, мо як бор дига мешӯвему. Баъдан ҳамаша реза карда ман дар тоба сурх карда мегирам. Инҷа ман 3 та картошка дорам. Якта картошкаи калон, 2 та картошкаи миёна. Ман ҳамаша майда реза мекунам ва бирон мекунам. Ростӣ ваяш кори осон аст. Ҳамин як сурхкунияш камтар вақти одам мегира, лекин дигар ҳамааш кораш осон, кори мушкил ягон чӣ надорад. Шумо низ тайёр кунед. Ҳамаша ман майда кардам, ҳозир сурх карда мегирам. Ман ҳамаша реза мекунам картошкаро ва каме дар об шушта баъдан бирон мекунам, чунки крахмалош равад ва осон аст вай карданаш, бирон кунияш. Ман як каме ҷӯш шид намехел меандозам. Ростӣ тез бирон мешавад ва тез гирифта вай мекунӣ. Тез сурх карда мегирӣ.
ана тамошобинон, ман дидед колбаса бирон кардам ва инҷа як дона бодиринга реза кардам, помидор 3 дона доштам, ҳамин дароз дарозак реза кардам, мисли дигар маҳсулотҳои дигар пештар реза кардагим ва анамихел ҳамаша реза мекунам ва якҷоя мекунам. Ҳоли бо камтар чеснок меандозамша. Рости ман ин салата одам ҳама ба гӯшт мекунад, бисёриҳо. Ман бошам бисёр вақт ба колбаса мекунам, чунки духтарам ба колбасаша хушрӯ мехӯрад. Ба гӯштша чанд боре кардагим нахӯрд, барои ҳамин ба ҳамин колбасаи варёни ё ки колбасаи капчони ҳамхел андохта мекунам. Рости беҳад нағз мехӯрад. Мана инҷа чеснокҳоам майда карсодиам. Ҳамаша майда намекунам, чунки тез аст. Камтар шавай мекунам ва ҳозир бошад ҳамаша алдараш мекунем. Шумо дӯстон метавонед мисол агар хоҳед ки равғани наёяд вайтон, метавонед ки бумажни салфетка монда, мисол картошкаша бирон кардед, дар болои бумажни салфетка монед, равғанош мечина вай бумажни салфетка ва метавонед ки як салати беравған мисол хӯред. Лекин ба ман маъқул нашуд он тавр. Ман да ҳамин хел нағзтар хостам ки ҳамин хел обични равғанаш қатъи нағз аст. Фикр мекунам ба маззатар аст, хел қоқи бад меояд, хел боша нағз мист ранги хел хӯроки вай боре. Инҷа каме намак кардам ва ҳамаша якҷо мекунам. Ман ҳамихел ва ростӣ беҳад нағз аст. Ҳамихеле шумо тайёр кунед, барои шумо як мотиватсия буд барои тайёр кардан. Пушаймон намешавед ва ҳамин вақти зимистон ҳамихел чизои равғанӣ, чизои салат, ҳамихел чизо дили одам мекашад. Албатта тобистон камтар мисол намефорад хел чиё, лекин зимистонда бисёр ҳамихел майонез қатъиан бошад, ҳамихелам бошад, мехоҳӣ ки хӯрда истӣ. Ва ростӣ мана инҷа ман аллакай дегустировать кардан хостам. Мана инҷа оливьеи тайёр кардагима хела дар холодильник истода буд ва ҳозир мехоҳам ки бинам чӣ хелай маззаш. Рости гап беҳтарин ягон вайаш нест, лекин камтар ҳамин салати бақладҷонӣ барои худам маъқул нашуд, чунки як дона бақладҷон дошт. Бақладҷон ҳозир нест магазинодам. Ҳамин як дона ёфтам. Ин як дона ёфтам, вале ба ҳар ҳол хела хуб омад. Ягон вай бемазза нест, ҳамааш нағз. Шумо низ тайёр. Дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи худованд бимонед. Дастгирии канали моро албатта фаромӯш накунед.